салом ба ҳама. боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. боло давоша персонажҳои моро нишон диста бо воситаи стрелкаҳо боша метавонем персонажҳоро дигар кунем. ваш имя иҷа давоша мо метавонем номона бинависонем. страна дар иҷа боша шаҳре дар ки мо зиндагӣ мекунем шаҳри дар коримона интихоб мекунем. барое ки шаҳри дар коримона интихоб кунем аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро зер мекунем. дар иҷа чанд намуди шаҳрҳо пайдо мешавад ва шумо метавонед шаҳри дар коритонро ҳаминҷа интихоб кунед. бо воситаи поискаи шаҳри дар коритонро поиск метавонед. агар боша шаҳртон дар ҳаминҷа нишонаш метавад. ман ҳамин шаҳрро гирифтагиам, ҳамин шаҳрро интихоб мекунам. поёнда боша яздик нависондагӣ. дар иҷа метавонем забони дар коримона бигирем. кадом забоне ки мислон мо гап мезанем ҳамон забони дар коримона интихоб мекунем. агар бихоҳед ки забони дар коритонро интихоб кунед аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. дар иҷа бошад забони англисӣ ҳастай, болгарӣ ҳастай, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германскӣ, мандарин, бангладеш, франсузскӣ, забони русӣ ва забони индонезӣ ҳастай. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда бошад далеро зер мекунем. як бори дигар далеро интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. бозӣ моро разрешит пурсидеса разрешита интихоб мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва барое ки пулкор кунем мо бояд ки бозӣ кунем. барои бозӣ кардан играта зер мекунем. бозӣ моро разрешит пурсидеса як бори дигар разрешита интихоб мекунем. дар настройкаи телефон мо бозимонро меёвем ва ҳамин галочкаро гирон мекунем. кабута шид мо метавонем бозиро сар кунем. поёнда стрелкаи назарта зер мекунем. бозида меоем. мо дар реклама нишон додиста рекламаро тамошо мекунем ва ждат мекунем ки таймериш буд шавад. рекламаро ки таймериш буд шид аз тарафи дасти рост угли боло метавонем рекламаро маҳкам кунем. тамом бозии мо сар шидак мо дигар ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар поён бошад се намуди значока. якумаш уровни бозия, якумаш уровни бозии маро нишон дисад ки ма уровни 1 дуюмаш бошад соатай. соат моро нишон дисад ки чанд дақиқа ё ки чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. ва аз тарафи дасти рост соати дигаре боша иҷа нишон додисад ки баъди 4 дақиқа ва 10 сония бозӣ буд мешавад ва раунди дуюмаш сар мешавад. ман дар бораи бозӣ ҳаминҷа нав шумода гап зеста будам. болода чӣ хеле ки де баланси ман $0.0006 кор кард. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнда продолжито зер мекунем. иҷа моро нишон дисад ки $0.0006 кор карда. наградаро интихоб мекунем. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значоки коробкачаро интихоб мекунем. мехонем ки дар иҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. получите бистрый награду, выполняйте всего 5 простых шагов и получайте большую награду. начата зер мекунем. дар иҷа моро гуфтесад ки воспроизвестите рекламу и загрузите. агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем мо дар реклама нишон метавад. дар реклама бозиё ки барнома ҳастад. ҳамон бозиё ки барномаро мо установка мекунем 0.01 USDT кор мекунем плюс пулкоркунии мо зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин значока интихоб мекунем. гарячи приложение иҷа бошад ҳамин бозиёро моро нишон додисад ки метавонем бо воситаи ин бозиё пул кор кунем. поёнаш бошад приложение задача иҷа ҳам бозиё ҳастад. метавонем бозиёро установка кунем пул кор кунем. ё мо ҳамин якумша мекушам ва мебинем кане чӣ хеле бозиё ҳастад ва чӣ хел пул кор карда мешавад дар иҷа. аз тарафи дасти рост бозиёро нишон додиста аз тарафи дасти чап боша нишон додагӣ ки дар кадом бозӣ чанд қадар пул кор карда мешавад. дар иҷа се мондагӣ ҳамаи намуди бозиё ҳастад. иҷа играт ҳастай, веб ҳастай ва чӣ хеле кадом категорияш ки шумо дар маҳқулай ҳамуша интихоб мекунед. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнтар меоем ва иҷада бошад приложение опроси ҳастай. приложение опроси яъне мо дар саволҳо ҷавоб метаҳем пул кор мекунем. поёнтар меоем бозиё ҳастай. ҳар як бозире ки мо дар телефонмон установка мекунем 5 дақиқа истифода мебарем 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем видеои ютуб ҳастай ки мо метавонем дар ютуб видео тамошо кунем пул кор кунем. ҳар видеоре ки дар ютуб мо 5 дақиқа тамошо мекунем 2000 танга кор мекунем. ё ма шумода нишон метавонем ки чӣ хел видеои ютуба дар ҳаминҷа иҷро карда мешавад ва чӣ хел пул кор карда мешавад. видеои ютуба мекушоем. дар поён заработата интихоб мекунем. видеоро моро ютубда нишон додиста видеоро тамошо мекунем. видеоро ки тамошо кардем буд кардем бо бозӣ монда меоем. ва ина аз тарафи дасти рост ҷа галочка сал шид яъне мо 2000 танга кор кардем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ.
аз тарафи дасти чап гули поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар ҷа бошад мо силкаро копировать мекунем, дӯстонмон дароӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистрация кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан копировать ёки поделитсаро зер мекунем. силкаро копировать менем, дӯстонмон дароӣ мекунем. аз тарафи дасти рост значоки сеюма интихоб мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистрация кард дар ҳамин ҷа нишонаш метавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷаро ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро зер мекунем ва дар ҷа моро чанд намуди пул коркуниро нишон додеса. якумаш боша подарок $25 ҳамиро интихоб мекунем. мехонем ки дар ҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадари ба силкаи мо регистрация кунанд, ҳамон қадар дар ҷа пул коркунии мо осонтар мешавад. аз тарафи дасти рост ҷа нишон додагӣ ки 2876 нафар дар ҳамин бозӣ иштирок кардесанд. бариштар боша ҷа соата нишон додеса, баъди 14 соата 21 дақиқа бозӣ буд мешавад. дигар мо наметавонем дар ҷа иштирок кунем. барое ки дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров-ро интихоб мекунем. дар ин ҷа бозингарои беҳтарина нишон додеса, ки якум, дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагианд. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехаро интихоб мекунем. дар ин ҷа бошад мо бо воситаи реферал метавонем пул кор кунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. создатели контента интихоб мекунем. агар шумо Instagram, TikTok ёки YouTube дошта бошед, шумо метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. ссилкаи видеотонро копировать мекунед, ҷое ки отправить URL к своему содержимому нависондаги, ҳамон ссилкаро дар ҳамин ҷа мемонед ва ҳамин стрелкаро зер мекунед. пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар ин ҷа бошад вивестиро зер мекунем. дар боло баланси маро нишон десай, дар баланси ман нолай, барое ки нав регистрация кардам, нав бозиро сар кардам. поёнаш да боша нишон додагӣ ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагӣ ки виёд на сегодня и рӯзаи ҳамин бозӣ $3833 гирифтам. бараш да боша нишон додагӣ ки виёд на сегодня и рӯзам ҳамин рӯзаи ҳамин бозӣ $4154 гирифтам. аз тарафи дасти рост боша нишон додагӣ ки айсаршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтам. поёнтар да боша нишон додагӣ ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидесем метавонем пуломона бигирем. минимал каш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT, 0.35 USDT-ш 3.4 сомон мешавад. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.